ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаи фурӯши имрӯзамон дар назди пости чорякорон ҷойгир мебошад. аз ин тараф худи пости чорякорон ва роҳ ба сӯи зарнисор, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи шаҳри ҳисор. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз роҳи калон то хонаи ҳамагӣ 1 километр. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. аз ин тараф бошад дараи келтош, мағоза, нонвои хона. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин кӯча ҷойгир аст дӯстони азиз. ва дар ин тараф бошад ҳам мактаб асту ҳам масҷид. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз дар умум иборат аз 8 сотиқ замин, 4 дар хона ва 1 ошхона мебошад дӯстони азиз. дар наздикиаш ҳам мактаб аст, ҳам масҷид. аз рӯи ҳуҷҷат дар ноҳия рӯдаки дохил мебошад деҳаи маърифатӣ, ориентир назди пости чорякорон дӯстони азиз. аз раҳи калон то хонаи тақрибан 1 километр аст. хона фавран срочно фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ивазам мешавад бо духонага дар дохили шаҳри душанбе болои пул метиҳанд соҳиби ҳамин хона. барои ҳамин ягон вариант бошад, марҳамат пешниҳод кунед. навормона шурӯъ мекунем дӯстони гиромӣ. дар ин ҷо даромадгоҳи ҳавлӣ мебошад. ин ҳамаш замини ҳавлӣ аст. чӣ хеле ки мебинед 4 кунҷа мебошад ва бинои истиқоматӣ. дар дохили ин бино 4 ҳуҷраи истиқоматӣ ҳасту ошхона дӯстони азиз. бино чӣ хеле ки мебинед бинои каме кӯҳна мебошад. барои ҳамин одаме ки ин ҳавлиро харидорӣ мекунад метавонад ин биноро ба программашо чапа кунад, бинои нав бардорад, ё ин ки агар хоҳиш дошта бошад метавонад худи ҳамин биноро як таъмири зебо карда зиндагонӣ кунад. шурӯъ мекунем аз дохили бино. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад. дар хафои ҳавлӣ бо чӣ хеле ки мебинед ҷои холӣ ҳаст. дохили бино дӯстони гиромӣ дар ин ҷо дуюм, сеюм, чорум ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин бошад ошхона. марҳамат дӯстони азиз, ин 10 тоннага мебошад барои захираи об ва ин бошад сарҳади ҳавлӣ. ҳавлии калон аст. 8 сотиқ замин мебошад. марҳамат. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ. барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.